салом дӯстони азиз, мо бо Сония Райнахали гусел мекунем ай хона влога ҳаминҷа сар мекунем. чун ҳар вақта қати Фариза, қати Маҳваш баъди Сонияра гусел кардан то хӯрдастем гиргирди хона. чизи мардум азиз гуфта худушам кукла дора нигоҳ ай дугонаша гирифтай ами қада ай дасташа намемонаша ачон када истодааша хов кадаву инем хеле ҳоле буда ки бини меги кукла надошта боша худаш якай якай кукла ай худут ку чира кадом овозира майдака да куҷоя вай ачкира куклаша мети байра мегири алешка диянира ктиачи алешкада анако мегирум гуфтаста ина хучуби чанд қадар дора худаш дӯстои азиз инами Фариза як курта дора инами курташ и курта фақат да айни и қак хунук боша ба мепӯшида мо мебурорум ба ҷо мекунам мерам меко меова мего ча бупӯшон ма ина омада гирия кадаста ҳаво амиқа гарм меастае ки вайкати мепази не анамира мепӯшум мега иши бо тоқи монда дашамам чӣ так даронди инами хел инамио инам хеле кор када месанда ами бояд и курта бупӯша инами хушрӯй охи инами хушрӯй кадоми хушрӯй ина кӯи кати модда места кӯя то бухӯ барои чӣ мепӯшам куртара ту барои то хӯрдану шира нағзамина рӯз бахайр дӯстони азиз анамиҷа ман бозор рафта будам гашничи укроп гирифтам даиҷа мехоҳам замарозит кунам барои ин якм мегирем тоза када мешӯем шона намихел гашничи укроп арзон шуда буда 3 донаши 1 сомон даиҷа аллакайна шуштум шона гашничиш нисбат ба укроп камтар бисёртарай вай намихел да полотенцо мемонам салфеткам тамом шудай бумажни салфеткам барои ами дар амихел полотенцо мемонам хушк мекунем гӯям овоша мегирем раҳмат дӯстони азиз барои гапҳои хубатон ки бисёр дар комментария навистед ки видеотонро тамошо мекунем чӣ ба хафаед рости гап хеле хафа будам дина бо гапҳои хуб гап задед хеле аз ҳаматон миннатдорам ки дастгирӣ мекунед анами хел аз болояшам ба ҳами салфетка монда ба ҳами полотенса монда каме хушк мекунем об монад ба якдигараш бисёртар мечаспад аз ҳамин сабаб бояд обояша гирем ана хел нағзака када анами хел хушк шудиян овош парида гӯем
намихел ҳамаша реза кардам, майда кардам ва ҳозир дар пакетҳо мегирам, дар морозилник мемонам. бисёр одамо мумкин фикр кунанд ки яками чанд қимат мешавад ки ай ҳозир заморозит карда мемонад. И фақат барои рӯзои мабодоае ки яке дилат мекашад, дар холодильник свежи нестай мегирӣ, дар авқоти гармак мепартоӣ. Хеле бамаззае, бошам хеле хубай барои аму намихел мекунам, мемонам дар вақти бисёр буданаш ва дар вақти даркорӣ мегирем, истифода мебарем. дӯстони азиз, инама дар пакетҳо гирифтам. Ин майдакиш укроп, калониш гаштнич дар морозилник мемонам анака. дӯстони азиз, ма инҷа мехоҳам пирашкии бедрош кунам ба картошка. намихелоз картошкамо монда меҷӯша, барои ифтора мекунем. дар инҷа боша инами ов, намак, орд. Ма орд дадам, хеле сатил мегирам. Хеле ҳозир ма хамирша тайёр мекунам. дар инҷа помощницаи ма ҳаминҷадан чӣ мекунам, хамирша тайёр мекунам, бо нишон метем. нами хеле хамира тайёр кардам. ҳозир мегирам кулчача майдак мекунам, золои майдак тақсим мекунам, бо нишон метем тона. дӯстони азиз, ма рӯша пӯшонда мондам, камтарак дам бигирам, кам дар тагиш орд кардам барои начаспиданаш. ва дар инҷа аллакай картошкаи мо тайёр шуда. ҳозир мегирем, тайёр мекунем ба 2 дона пиёзи майдатарак. чиша тайёр мекунем, фарша тайёр мекунем. дӯстони азиз, чиша тайёр кардам, фарша тайёр кардам. бага 2 пиёз реза кардам андохтам. пиёзи навай тезам неста, пиёзи нав чӣ хеле ки ба шумо маълуме. неҷоз мегирам, тунук мекунам, мепечонам, бо нишон метавон ки чӣ хел печондам. дӯстони азиз, инам хеле печондам. картошка дохтам. инҷа бо помощницаи мо омадиям, фариза нестан. Сонияи мактаб омада ёрдам кардистай. инҷа рӯғанам гарм шуда, агар тиша дохтем, тиша хеле гирдак печондам. инам хеле зебо сурх кунем, бо нишон метавон ки чӣ хеле сурхак омад ё номад. дӯстони азиз, ҳамон якум дохтагим хеле қат сурх шуда гирифт мешавад. хеле пирашкимон пухт. дӯстони азиз, ба маззаи мулоимакай. ака ба маззаи гусам намедонам гудако хӯрдан оқай. ба маззаи бемаззае ки гудако хӯрдан. мулоимай. инам хеле влога дар аминҷа ба поён мерасонам. то видеои оянда дар канали худо бошед. худо нигаҳдори ҳар як мо ва шумо.